салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. дирӯз якчанд бозии ҷолиб баргузор шуд ва имрӯз мо беҳтарини онҳоро муҳокима мекунем. албатта мо дар бораи ду бозингари бузург Криштиану Роналду ва Лионел Месси низ ҳарф мезанем. ҳарду дар чемпионатҳои худ фарқ мекунанд. Роналду дар Арабистони Саудӣ, Месси дар Иттиҳоди Муттаҳидаи Амрико. онҳо ба дастҳои худ кӯмак мерасонанд ки ғалаба кунанд ва нишон медиҳанд ки ҳанӯзам дар сатҳи баланд қарор доранд. ба ҳар ҳол дар телеграм канали ман дирӯз ман нимфинали ҷоми Испания байни Барселона ва Атлетикоро бо сифати баланд пахши мустақим намоиш додам. имрӯз бошад дар он ҷо шумо метавонед ду бозии Премер-лигаи Англия, Тоттенхэм бар зидди Манчестер Сити ва Ливерпул бар зидди Ньюкаслро тамошо кунед. баъд аз он бошад нимфинали ҷоми Испания Реал Мадрид бар зидди Реал Сосидад баргузор мешавад. пас обуна шавед то бозиҳои муҳимро аз даст надиҳед. онҳоро бо дигар мухлисон тамошо кунед ва муҳимтарин лаҳзаҳоро дар лайв муҳокима намоед. ссилкаи телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо баъз шунед ки давомаш мошти мегузарад. дар бозии даври 27-уми Премер-лигаи Англия Челси бо ҳисоби 4-0 Саутгемптонро шикаст дод ва ба силсилаи се бохти пайдарпай хотима бахшид. ин ғалаба барои дастаи Энцо Мареска бисёр муҳим буд, зеро ба онҳо на танҳо се хол лозим буд, балки боварӣ ба худ низ баргашт. бозӣ нишон дод ки Челси метавонад ҳукмронӣ кунад агар бо боварӣ ва бо тактикаи дуруст бозӣ кунад. бозӣ бо фишори сахти мизбонон оғоз шуд. Челси тӯбро хуб назорат мекард ва ҳамлаҳои хатарнок ташкил медод. аллакай дар дақиқаи 12-ум Кристофер Нкунку ҳисобро боз кард ва бо зарбаи сар тӯбро ба дарвоза равон кард. ин барои ӯ пас аз барқароршавӣ аз ҷароҳат як лаҳзаи муҳим буд ва нишон дод ки ӯ ба шакли беҳтарини худ наздик мешавад. баъд аз ин фишори Челси идома ёфт. Педро Нету бо зарбаи дақиқ ҳисоби бозиро 2-0 кард. ҳамлагари португалӣ дар ин бозӣ бисёр фаъол буд ва чанд маротиба хатари ҷиддӣ ба дарвозаи рақиб эҷод кард. дар охири қисми аввал Ливай Колвил пас аз як зарбаи сар аз партофтани зарбаи ҷаримавӣ ҳисоби бозиро 3-0 кард. Саутгемптон дар ин вақт дигар натавонист ба ҳуҷумҳо ҷавоби муносиб диҳад ва ба назар мерасед ки бозӣ аллакай ҳал шудааст. дар қисми дуюм Челси бозиашро оромтар кард, аммо ҳамоно назоратро нигоҳ медошт. ҳамлаҳои Саутгемптон бисёр суст буданд ва ҳеҷ хатаре ба дарвозаи мизбонон надоштанд. дар дақиқаи 68-ум Марко Курела голи чорумро ба самар расонд. ин аввалин голи ӯ барои Челси буд ва он ба ӯ боварӣ бештар бахшид. дар муддати тӯлонӣ ӯ танқид мешуд, аммо дар ин бозӣ нишон дод ки метавонад дар ҳамла низ саҳм гузорад. дар дақиқаҳои боқимонда бозӣ ором шуд ва Челси бидуни мушкилоти ҷиддӣ бозиро анҷом дод. Саутгемптон натавонист ягон имконияти воқеӣ эҷод кунад ва мағлубияти бузургро қабул кард. гарчанде ки Челси пирӯзӣ ба даст овард, барои Кол Палмер бозӣ боз як шаби душвор буд. ӯ чанд имконияти хуб дошт, аммо натавонист гол занад. вақте ки ӯ ба даста омад, бисёр бозиҳои олӣ анҷом дод, аммо ҳоло ба назар мерасад ки дар шакли беҳтарин нест. бо вуҷуди ин ӯ бозингари муҳим боқӣ мемонад ва Мареска бояд роҳи баргардондани ӯ ба сатҳи беҳтаринро пайдо кунад. ин ғалаба барои Челси бисёр муҳим буд. даста пас аз якчанд натиҷаҳои бад ниҳоят тавонист бозии хуб нишон диҳад. система ва тактикаи Мареска дар ин бозӣ хуб кор кард ва ҳам ҳамла, ҳам муҳофизат бо боварӣ амал мекарданд. ин натиҷа ба даста боварӣ мебахшад ва ҳоло Челси бояд барои бозии муҳими 6 март бо Копенгаген омода шавад. саволи асосӣ ин аст ки оё онҳо метавонанд ин муваффақиятро идома диҳанд ё ин ки не. дар бозии аввали нимфинали ҷоми Испания Барселона ва Атлетико бо ҳисоби 4-4 мусовӣ карданд. ин вохӯрӣ воқеан ҳайратангез буд. каталониё дар дақиқаҳои аввали бозӣ 0-2 қафо монданд, аммо то дақиқаи 22-ум ҳисобро баробар карданд ва ҳатто то охири қисми аввал пеш гузаштанд. бо вуҷуди он ки дар дақиқаи 74-ум ҳисобро 4-2 карданд, натавонистанд ғалабаро нигоҳ доранд. дар дақиқаи 84-ум Маркус Лоренто ва дар дақиқаи 93-ум Александр Серлот ҳисобро баробар карданд. бозӣ барои Атлетико бо шиддат оғоз шуд. ҳамагӣ дар дақиқаи аввал Хулиан Алварес пас аз партофти дақиқ ҳисобро боз кард. баъди 5 дақиқа Гризман баъд аз паси ҳамон Алварес голи дуюмро зад ва ҳисоб 0-2 шуд. ба назар мерасад ки Атлетико пурра бозиро назорат мекунад, аммо Барселона зуб ҷавоб дод ва ба ҳамла гузашт. дар дақиқаи 19-ум Педри пас аз паси Жуэл Кунде ҳисобро 1-2 кард. 2 дақиқа пас Пау Кубарси аз зарбаи сар тӯбро ба дарвоза равон кард ва ҳисоб баробар шуд. Барселона инро кифоя надонист ва фишорро идома дод. дар дақиқаи 41-ум Иниго Мартинес боз як голи дигар зад ва Барса 3-2 пеш рафт. ҳамин тавр пас аз оғози нохуши бозӣ каталониё то вақти танаффус комилан вазъиятро тағйир дод.
доданд. Пас аз танаффус Атлетико кӯшиш кард ки бозӣ кунад, аммо муддати тӯлонӣ наметавонист хатти дифоъи Барсаро рахна намояд. Дар дақиқаи 74 Ламин Ямал ҳаракати зебо анҷом дод ва паси хубе ба Роберт Левандовски дод ки ҳисобро 4-2 кард. Дар ин лаҳза ба назар мерасид ки Барселона ғалабаро нигоҳ медорад, аммо Атлетико боз ҳам характер нишон дод. Дар дақиқаи 84 Маркос Лоренто голи сеюми дастаашро зад ва дар дақиқаи 93 Александр Серлот ҳисобро баробар кард. Сабаби асосии аз даст рафтани ғалаба дифои сусти даста буд. Гарчанде ки Барселона дар ҳамла хуб бозӣ кард, ҳангоми ҳимоя хатогиҳои ҷиддӣ кард, хусусан дар дақиқаҳои охир, вақте ки ҳимоятгарон ду бор ба тӯбҳои ҳавоӣ нодуруст муносибат карданд. Инчунин баъзе ивазкуниён нодуруст буданд. Баромадани Педри ва Рафиня ҳолати майдонро тағйир дод ва ворид шудани Гави ва Фермин Лопес барои нигоҳ доштани натиҷа кӯмак накард. Шояд беҳтар мебуд агар Ронал Араухо ё Пау Касадо ба майдон меомаданд то дифоъро қавитар кунанд. Бо вуҷуди натиҷаи нохуш, Ламин Ямал бозии олӣ анҷом дод. Ин вингери 17 сола боз як бозии олиро намоиш дода ба Левандовски партофти голдиҳанда дод. Дар мавсими ҷорӣ ӯ аллакай 15 партофти голдиҳанда ва 11 гол ба ҳисоб гирифтааст. Баъди ин бозӣ каталониё силсилаи бозиҳои бебохти худро дар соли 2025 идома доданд. Аз оғози сол онҳо 11 бозиро бурданд ва 3 бор мусовӣ карданд. Бозии навбатиашон 2 март бо Реал Сосидад дар Ла Лига мебошад. Атлетико боз собит кард ки метавонад дар дақиқаҳои охирин натиҷаро тағйир диҳад. Имсол ин даста аллакай 16 маротиба дар дақиқаи 90 ё баъд аз он гол задааст. ғайр аз ин дар тамоми мавсим Атлетико ба Барса ва Реал ягон бор мағлуб нашудааст. Чӣ дар пеш аст? Бозии ҷавобӣ 2 апрел дар Мадрид баргузор мешавад. Пеш аз ин Атлетико боз як бор бо Барселона дар Ла Лига во мехӯрад. Инчунин дар Лигаи Чемпионҳо бо Реал рақобат хоҳад кард. Барои Барселона ин бозӣ як сигнал буд. Агар онҳо мехоҳанд барои ҷоизаҳо мубориза баранд, бояд ҳимояи худро хеле беҳтар кунанд. Криштиану Роналду боз як рекорди наверо барои худ сабт кард. Дар бозии даври 22-уми чемпионати Арабистони Саудӣ муқобили Ал-Ваҳда 925-мин голи касбии худро зад ва ба дасташ Ал-Наср ғалабаи муҳим овард. Гол дар қисми дуюми бозӣ зада шуд. Роналду пас аз партофти фланг бо зарбаи сар тӯбро ба дарвоза равон кард. Ин голи 17-умаш дар мавсими ҷорӣ шуд ва ӯро ба зинаи аввал дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳои чемпионат баровард. Ҳоло ӯ аз Карим Бензема ки дар Ал-Иттиҳод бозӣ мекунад пеш гузаштааст. Дар айни ҳол Роналду дар карьераи худ 790 гол дар сатҳи клубӣ ва 135 гол дар ҳайати мунтахаби Португалия задааст. бисёриҳо фикр мекунанд ки ҳадафи асосии ӯ акнун расидан ба 1000 гол аст. Агар ӯ ин суръати голзании худро нигоҳ дорад, ин ҳадаф комилан воқеӣ менамояд. Роналду ҳамеша роҳи нав барои мотиватсияи худ меёбад ва ҳатто дар синни 40-солагӣ ҳамчунон дар сатҳи баланд ҳунарнамоӣ мекунад. Ӯ на танҳо беҳтарин нишонзани дастааш аст, балки беҳтарин бозингари лига низ мебошад. Ин ғалаба барои Ал-Наср бисёр муҳим буд, зеро пеш аз бозӣ онҳо аз пешсафи лига Ал-Иттиҳод 11 хол ақиб монда буданд. Акнун фарқият ба 8 хол расид ва онҳо барои чемпионӣ муборизаро идома медиҳанд. Баъди бозии Роналду бо ҳамдастагонаш суҳбати рӯҳбаландкунанда кард ва онҳоро ба идомаи мубориза даъват намуд. Дар бозии навбатӣ Ал-Наср бо Ал-Орубах рақобат мекунад ва эҳтимол дорад ки Роналду боз ҳам гол занад. Криштиану Роналду ҳам мухлисони зиёд дорад ва ҳам хейтирон. Бархе ӯро дӯст медоранд, бархе танқид мекунанд, аммо ҳамчун футболбоз ӯро шубҳае нест ки яке аз беҳтаринҳо дар таърих аст. Ҳатто дар 40-солагӣ ӯ ҳамоно бо сатҳи баланд бозӣ мекунад, гол мезанад ва дастаашро ба пирӯзиҳо мерасонад. Ӯ кайҳо исбот кардааст ки на танҳо бозингари бузург, балки инсони меҳнатдӯст ва касби ҳақиқӣ аст ки ҳамеша ҳадафҳои бузург мегузорад ва ба онҳо мерасад. Оё ӯ ба 1000 гол мерасад? Бо ин характер ва сатҳи бозӣ комилан имконпазир аст. Лионел Месси исбот мекунад ки ҳанӯзам метавонад дар сатҳи баланд бозӣ кунад ва ба дастааш кӯмак расонад. Дар бозиҳои ҷоми чемпионҳои Конкаф муқобили Спортинг Канзас Сити ӯ боз нақши асосиро бозид. Дар бозии аввал Месси голи ҳалкунанда зад ва ба дастааш ғалаба овард. Дар бозии дуюм низ ӯ аввалин голро ба сама расонд ки ба Интер Майами имкон дод бо боварии комил пеш равад. Голе ки ӯ дар дақиқаи 19 зад як шоҳасари ҳақиқӣ буд. Бо зарбаи пурқувват ва дақиқ ӯ тӯбро ба гӯшаи дарвоза фиристод ва ба ҳеҷ кас имкони муҳофизат надод. Ин маҳз ҳамон лаҳза буд ки даста ба роҳбари худ такя мекард ва Месси ин нақшро иҷро намуд. Ӯ на танҳо гол мезанад, балки онро дар муҳимтарин лаҳзаҳои бозӣ анҷом медиҳад, вақте ки дастаи ӯ ба ин сахт ниёз дорад.
Лионел Месси танҳо бозингари бузург нест, балки капитани воқеӣ низ мебошад. Ӯ ҳам ҳамдастагонашро ҳавасманд мекунад ва ҳам онҳоро ба сӯи ғалаба мебарад. Ҳар як гол ё лаҳзаи хубро бо шодию дастгирӣ истиқбол мекунад. Ҳамдастагонашро маслиҳатҳои муҳим медиҳад. Дар вазъиятҳои душвор ӯ роҳ афтода намешавад, баръакс кӯшиш мекунад ки даста рӯҳбаланд монад. Ин маҳз ҳамон чизест ки роҳбарони воқеӣ анҷом медиҳанд. Бо вуҷуди синну солаш 36 сол, Месси ҳанӯзам зуд, устувор ва аст. Маҳоратҳои техникӣ ва қобилияти қабули қарорҳояш дар сатҳи баланд боқӣ мондаанд. Ӯ ҳанӯзам ташнаи ғалабаҳо ва трофейҳо аст ва мехоҳад ба дастааш кӯмак расонад, то ба ҳадафҳои бузург бирасад. Чӣ дар пеш аст? Акнун Интер Майами дар даври якашфинал бо Кавалер СК рақобат мекунад. Ин метавонад бозии осон набошад, аммо вақте ки Месси дар майдон аст, барои Интер Майами ҳамеша имкони пирӯзӣ вуҷуд дорад. Мухлисони Интер Майами ва тамоми ҷаҳон бозам бо бозии зебои Месси ҳаловат мебаранд. нишон медиҳад ки на танҳо як бозингари таърихӣ аст, балки ҳанӯзам яке аз беҳтарин футболбозони имрӯза боқӣ мемонад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.